мисс Маккендлис аз ҷотон хезем. суд шахси гунаҳгоршавандара Эздрю Маккендлиса гунаҳгор ҳисобид барои гуноҳи қасдан куштан дар дараҷаи якум бо истифодаи яроқи хатарнок. Шинед. ӯ як умра паси панҷара ҳабс мешавад. албатта ман ҳам шуморо мефаҳмам. мехоҳем фаҳмидан ки чӣ рух дод бо ин духтарчаи бегуноҳаки хушрӯчаки майдачак ки дар ин ҳолат гирифтор шуд. бале, ман мехоҳам ин корро ба шумо бифаҳмонам, лекин барои фаҳмидани ин кор мо бояд камтар ба хафо бигзарем. имрӯз мо гап мезанем дар бораи ҳодисае ки бо духтар бо номи Эзра Маккендлис имрӯз мо гап мезанем дар бораи ҳодисае ки ба наздикӣ рух додагӣ буд бо як духтар бо номи Эзра Маккендлис. моҳи марти соли 2018 шоми хеле ҳам хуб духтари 20 сола бо номи Эзра Маккендлис ба як ферма ворид мешавад. ин ферма қарор дошт дар Оклар, штати Висконси. вақте ки духтар ба инҷа ворид мешавад, ӯ мега ки ба ӯ ҳуҷум кардагиянд ва дасташ бридагӣ буд. Бридагӣ не, дар дасташ як расм кашидагӣ буд, яъне ки расм хирошида. ва дар охири вақте ки ӯро мепурсанд ки хуб бифаҳмонад ки чӣ кор рух додагияй, ӯ мега ки дустписари пешинаш ба ӯ ҳуҷум кардагияй бо номи Алекс Вудворд. номоро ба ёд бигирем бародаро. лекин мо дар инҷа ҳамроҳи шумо барои чӣ шидагием? Я не знаю! биёен ака разбиратса мекунем ки дар инҷа дар асл чӣ рух додагияй ва чӣ кор шидагияй. интереснаш сар шид. тайёр шен. чойи кабути лимон, чойи наботхатӣ. рафтем. ва пеш аз сар кардани барнома, ссилкае ки дар комментарияи видео гузошта шудагия, и танҳо барои мухлисои ҷанговар бузингароа. яъне чӣ хел агар ки дар варзиш хуб тасаввурот дошта бошӣ, хуб буфаҳмӣ, бисёр вақти ки дар тамошои варзиш бигзаронӣ, битонӣ угадат карда ки дар бозиву ҷанги пешистодаш кадом дастаи бозингар ё ин ки ҷанговар ғолиб мешавад, метавонӣ дар бурди ӯ пул кор кунӣ. фаромӯш накун дар вақти поли регистратсия кардан промокоди канала истифода бар, то ки бонус ба даст биёрӣ мувофиқи суми мондагӣ. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод дар якум комментария болои боло, комментарие ки аз номи май закрепит карда шудагия. медарои мекушои ҳамаш маълумотош дар онҷа ҳастай. бисёр маълумотҳои дигарам ҳама дар ҳамин комментария закрепит мешаванд. 22 марти соли 2018 Эзра Маккендлис ба як ферма меояд. сару либоси ӯ ҷазир буд, баданаш хуншор, дар пош попӯшӣ набуд. ӯ аз фермер мепурсад ки кӯмак ҷеғ бизананд, то ки ягон кас биёяд ба ӯ ягон хел кӯмак расонда бутонад. фермае ки духтар ба оҷа ҳозир мешавад аз як мард буд бо номи Дона Сипл ва ин мард дарҳол ба служба спасени занг мезанад, яъне ки ба рақами 911. номи ман Дон Сипл, дар назди ман як духтар аст. ӯ ҳозир ба хонаи ма даромад. касе ба ӯ ҳуҷум кардагиай, ба ӯ кӯмак лозимай. тамоми либосҳои ӯ дарондагиай ва суроғаи шумо чӣ гунае? Чӣ? Суроғаи шумо Е7614 430 авеню. хуб, ӯ захмияй? бале, ӯ захмияй. тамоми баданаш пур аз хунай. либосҳош даридагиай. ӯ танҳоай? бале, ӯ танҳоай. ӯ худи ҳозир ба хонаи ман даромад. хуб, шумо метавонед аз ӯ пурсед ки номи ӯ чиай? як сония интизор шавед. номи ту чиай? ту намедонӣ? намедонӣ. ҳолати ӯ хеле ҳам бадай. ӯ мега ки номашо ба ёд надорад. телефона накишен, ман ба тарафи шумо кӯмак мефиристам. хуб, бале. ӯ гуфта ки корро бо ӯ ки кардагиай? не, ӯ гуфта ки ба ӯ ҳуҷум кардагиянд. ӯ аз Оклерай. яъне ки духтаре ки номи худшо ба ёд надорад, лекин медонад ки аз куҷоай. интересно. номи худта бугӯ. ту ягон фикр дорӣ ки корро бо ту ки кардагиай? намедонам. ӯ гуфта ки дар ҳолати шокӣ қарор дорад, хунук хӯрдестай ва ӯро таҷовуз кардагиянд. вақте ки политсия ба назди ӯ ҳозир мешавад, он қадар хуб гап намезад ва дар охир мега ки ба ӯ ҳуҷум кардагиай дуст писари пешинаш бо номи Алекс Вудворд. дар давоми тамоми вақте ки ӯ дар политсия қарор дошт, ӯ аз политсия фақат як чиз хоҳиш мекунад, то ки ба назди ӯ биёяд як ҷавон бо номи Ҷейсон Мангл. и кияй? и боз як ҷавони дигаи, яъне ки ҷавоне ки дуст писари пешинаи Эзра буд, ки аз ӯ 13 сол калонае. ҳоло ҳам маълумот барои фаҳмидан ки дар инҷа чӣ кор рух додааст камай. пас биёед мегӯем бо ақиб. Эзра Маккендлис ба дунё омадагиаш 6 октябри соли 1997.
вақте ки ӯ ба дунё меояд модари ӯ танҳо 14 сол дошт. вақте ки Эзра ба дунё меояд номи аслии ӯ дигар буд, Моника Кей. фамилияи Маккедлиса ӯ мегирад аз Кристофер Маккедлис, яъне ки ин шахс на падари ӯ буд, на ягон хеши ӯ. ин шахс дар филм иштирок мекард бо номи Дики условия. филм ҳамин гунае ки ин одам мехоҳад дар филм аз ҷамъият бигреза, аз техникаву технологияи ҳозиразамона ва дар охир аз гирӯснагӣ мемра. хеле ҳам ҳодисаи даҳшатнокае. лекин чиш ин духтара мефора ки фамилияро бигира, ман намедонам. дар давоми видео ба мефаҳмед. баъдан ӯ коллеҷа мепартояд ва ҳаёти нав сар мекунад дар шаҳри Оклер. ҳатто ҳамин хеле вақтое буд ки ӯ дар гендери худаш бовар надошт, яъне ки дар ҷинсаш, ва баъзе вақтҳо худшо ҳамчун писар ҳисоб мекард. вақте ки синни соли ӯ ба як ҷои муайян мераса, ӯ ин кора мепартояд ва баъдан худшо ҳамчун духтар ҳисоб мекард. ӯ рассоми любител буд, яъне ки шахсе ки профессионалӣ нестае дар кораш, лекин дӯст медорад ҳамун кора ва ҳатто барои расм кашидан мошини худшам истифода мебурд, яъне ки дар танаш расм мекашид. ӯро мешиносанд ва муаррифӣ мекунанд ҳамчун шахсе ки мехост диққати бештар ба худаш ҷалб кунад, яъне ки дӯст медошт ки популярӣ шавад. соли 2017 ӯ вомехӯрад Джейсон Мангла, доктори ҳарбӣ ки дар резерв буд. ӯ хеле ҳамзуд ба якдигариш ошиқ мешаванд, нигоҳ накарда ба оне ки разница дар синни соли ӯ 13 сол буд. баъдан ӯ якҷоя мешаванд, дар як ҷо зиндагӣ мекунанд ва фикр мекунанд дар бораи тӯй кардан. ба оне нигоҳ накарда ки ӯ ҳатто 8 моҳ ҳам набуд ки яъне ки мегаштанд. бештари вақти худшонро ӯ мегузаронданд дар кафе бо номи Ризес, ки дар ҳамун ҷо вомехӯранд як ҷавони дигара бо номи Алекс Вудворд. Алекс баристаи 23 сола буд ва ба ғайр аз ин заместители муаллими мактаб ва дар оянда орзу дошт ки профессори философия шавад. ӯ дар оила фарзанди калонӣ ба ҳисоб мерафт, болои 4 бародару хоҳар. ӯро муаррифӣ мекунанд ҳамчун батане ки дӯст медошт одаморо кӯмак кунад ва ба ғайр аз ин кӯмак мекард ба Эзра, ки дар он вақт каме ҳолаташ бад буд. баъдан кӣ фикр мекунад ки ин кор шиданаш мумкинае? ҳама мега хай чӣ тахтақати бача вомехӯранд, ишя кӯмак мекунад. Не, ин кор намешавад. бале, мешавад. ҳеҷ вақт заргӯш бо гирг ошно намешавад, ира ҳамаи мо медонем. баъдан ӯ вохӯрдана сар мекунанд дар пишти парини Эзра, Джейсон Мангл. Эзра баъдан отношенияи ӯро муаррифӣ мекунад ҳамчун BDSM-и кӯҳнаи хуб. BDSM касе намедонад, хай бизанед дар интернет бифаҳмед. дар охир албатта ки Джейсон аз ин кор дарак меёвад, ягон чиз махфӣ намемонад ва аз ҳарди ӯ ҷудо мешавад. Джейсон барои 2 ҳафта ба тайёрии ҳарбӣ меравад ва вақте ки бармегардад, Эзра мегӯяд ки яке аз рафиқҳои беҳтарини ӯро таҷовуз кардааст. албатта ки дар ин ҳолат Джейсон хеле ҳам даҳшатзада мешавад ва аз номи Эзра ба политсия муроҷиат мекунад. ин буд 1 марти соли 2018, 3 ҳафта пеш аз вақте ки Эзра пайдо мешавад, чихеле ки дар аввали видео тамошо кардем, дар даҳани дари фермер. вино ва дигар ҳамихел чизо. ва оё ман зид нестам ки як каме вино бихӯрам ва суҳбат кунам, то ки фаҳмам ки чӣ рух додааст. ман хеле ҳам пиён будам, қариб ки аз ҳуш мерафтам ва дили ман мешӯрид. ӯ маро маҷбур кард ки ба боло баром. вақте ки ӯ маро ба боло баровард, ҳуҷ карда ба кровати худаш монд ва маро боша дилам мешӯрид. ман просто ёд дорам ҳамин қадарша ки ман намедонам. хеле ҳам дар оҷа корҳои бисёр буд. ҳамаи як даҳшат буд. шумо гуфтем ба Джейсон ки чӣ рух дод? ӯ маълумоти пуррара ҳамаша намедонад дар бораи оне ки чӣ ӯ шом рух дод. майлаш хуб, ӯ беинам зиқай. оё ҳаста ягон сабабе ки шумо ба Джейсон нагуфтем дар бораи оне ки чӣ рух дод ӯ рӯз ва ё ин ки ӯ шаб? ман хеле ҳам даҳшатзада будам. ӯ мегӯяд ки хеле ҳам пиён буд, нӯшидан бо ин ҷавон ва баъдаш ин ҷавон ба ӯ ҳуҷум кард. лекин дар вақти допрос политсия муайян мекунад суҳбатҳои телефонии ӯро
ва перепискаҳои ӯро ва видеоеро ки характери алоқаи ҷинсӣ дорад ки Эзра ба ҳамин ҷавоне ки ӯро ҳоло гунаҳгор кардааст барои таҷовуз рӯй кардагиай. Эзра ба ҳамун рӯй кардагиай. Ва ҳамчунин ӯ мегӯяд ки вақте ки Джейсон набуд, ӯ бо вохӯрдагиай ва ҳамхоба шудагиай бо Алекс. Албатта ки ба ин гуфтаҳо мо тарафдори таҷовуз ва корҳои зидди хоҳиш нестем, лекин вақте ки полисия ба тарафи Джейсон равона мешава ва аз ӯ мепурса, ӯ мегӯяд ки не, Эз мегӯяд ки ӯ ҳамхоба шудагиай бо ин ҷавон бо хоҳиши худаш. Просто баъдан аз ин кори кардагии худаш пушаймон шудай. Дар натиҷа ин корра маҳкам мекунанд ва то ҳол ҳеҷ кас намедонад ки дар асл чӣ рух додагӣ буд. Ҳаминҷода мехоҳам як фикри хидмат бигӯям ки ин корра мешид дар аввали кор закрит кунӣ. Барои чӣ хотир ки Эзра чӣ мегӯяд? Ман рафтам ҳамроҳи ӯ писар шиштем нӯшидем, а баъдан ӯ маро таҷовуз кард. Охи падарлаънат, ту ки намехостӣ ӯ корра, ту ки намехостӣ бо ӯ ҷавон ҳамхоба шавӣ ва дигар кор. Ту барои кад рафтӣ, ҳамроҳи ӯ шиштӣ ва нӯшидӣ. Ҳардутон тоқа. Мақсад, сабаб чӣ буд? Ва ҳама ин корро ҷазир мекунад худаш гунаҳгор будани ӯра ва хостани худша чӣ нишон медиҳад ки бо қати ӯ переписка дорад, видеоҳои ҷинсӣ рӯй кардагиай. Эзра аз Оклер ба хона бармегардад ба назди оилаи худаш. ӯ хеле ҳам сахт мехост ки Джейсона баргардонад, яъне ки парини пешинаша ки аз ӯ 13 сол калон буд ва воҷ доштанд ба хотири оне ки Эзра вохӯрд бо Алекс ва ӯ гунаҳгор мекунад тамоми одамоеро ки дар атрофи ӯ буданд ӯвора барои он хотире ки ӯ хостанд ӯвора аз якдигаришон ҷудо кунанд. ӯ худаш гунаҳгор нест. Гунаҳгоро тамоми одамое ҳастанд ки дар атрофи ӯ буданд. Албатта ки ба хотири оне ки Эзра бисёр дурӯғ мегуфт ва баҳонара ба сари дигарон мемонд, Джейсонда ин кор маъқул намешавад ва Эзрда боша ин кор писанд намеояд ва дар натиҷа ҳамаи ба ҳамун ҳолати оварда мерасонад ки рух додагӣ буд 22 марти соли 2018. Дар он вақт Джейсон дар кафеи Ризис буд ки ногаҳон пайдо мешавад Эзра. Ҳамин шом ӯ переписка кардагӣ буданд, лекин ӯ намедонист ки Эзра ба шаҳр баргаштагиай ва ӯ ба Алекс мегӯяд ки баргаштагиай барои он хотире ки расмҳо ва корҳои худша нишон будад. Чӣ хеле ки химон медонем ӯ художник буд ку. ӯ ҳаракат кард ки зиндагиша рост кунад, ҳама мушкилию проблемаҳое ки буд бартараф кунад. Баъдан ӯ ба хонаи Алекс меравад, лекин Джейсон мефаҳмад ки дар инҷа чӣ кори хуб нест. Албатта ки ин кор ба ӯ писанд намеояд ва баъди якчанд вақт ӯ ба хулосае меояд ки бояд ягон кор кунад. ӯ ба хонаи Алекс меравад то ки тафтиш кунад ки чӣ рух додааст ва ҳамааш хубай. Дар назди хонаи Алекс ӯ мебинад мошини Эзрара, яъне ки духтара. Якчанд муддат ӯ прогулка мекунад дар кӯча, ин тарафу тараф меравад, яъне ки фикр карда наметавонад, дар хулосаи аниқ намеояд ки ба хона ворид шавад ё ин ки не. Ва дар охир ба ҳамин хулосае меояд ки всё-таки медарояд ба хона. Вақте ки ӯ ба хона ворид мешавад, мебинад Алекс ва Эзрара ва аз ӯ мепурсад: бачаҳо, ҳамаш хубае? Дар инҷа атмосфера на он қадар хуб ба назар мерасад. Мумкине ки шумо тоқа наестем бояд? Дар ин бора чӣ фикр доред? Ва дар ин вақт як уборщике ки дар ҳамун территория кӯчаро тоза мекард ба полисия занг мезанад ва мегӯяд як ҷавонеро мебинад ки хеле ҳам ғайриоддӣ рафтор мекунад. Ба велосипед ин тарафу тарафи кӯча рафта хонаҳоро назорат мекунад. Шуморо диданд ки дар ҳаминҷа велосипедтона монден ва ба уҷа рафтен ба назди ин мошин. оё шумо медонед шахсеро ки дар уҷа зиндагӣ мекунад? Ин мошини дӯстдухтари мае, ароси пешинам. Отношенияи мо на он қадар хубай, лекин ҷавоне ки бо ӯ қарор дорад дар хонаш гунаҳгор ҳисобида мешавад барои таҷовуз. ӯ ҷабрдидаи таҷовуз шуд вақте ки ман дар хизмат будам. Дар он вақт ӯ ба назди ӯ рафт то ки суҳбат кунад дар бораи чӣ чизи бо ӯ ва ӯ боша аз ин кор истифода бурда ӯро таҷовуз кард. Вақте ки ӯ гуфт ки мехоҳад бо ин ҷавон суҳбат кунад, ман каме ташвиш шидам барои он хотире ки дар он вақт дар чашмои ӯ оташ буд. аз ҳамин хотир хуб, ин духтар кияй? Эзра Маккенлис. Хуб, ман просто хавотир шидам. Вақте ки шумо ба уҷа ҳозир шидем, дар кушода буд. Ман 3 бор дара тақ-тақ кардам, ягон чӣ нашнавидам, на садои муноқиша, на ҳеҷ чиз. Тақ-тақ кардам, дод задам, лекин камтар пас ӯ дара кушод ва гуфт:
бигзор ӯ ба ту кӯмак кунад, ман тура кӯмак карда наметавонам. Баъдан ман гуфтам ман метавонам ба шумо кӯмак кунам, ман доктори ҳарбиям. аз ҳамин хотир ман ташвиш дидам ки метавона ягон кори бад рух буда. яъне ки бародаро и гапа гуфтестай парини пешинаш ва чӣ хеле ки аллакай фаҳмиден вақте ки духтар ба парини пешинаш вақте ки ӯ дар хизмати ҳарбӣ барои подготовка рафтагӣ буд дар 2 ҳафта, эзра жалоб кард ки ӯра таҷовуз кардагиан. маҳз дар ҳамин таҷовуз ҳамин бачара гунаҳгор кардаги буд. алекс яъне ки шахсере ки дар ин момент дар хонаи ҳамуай. албатта ки парини пешинаш аз ин кор хавотир шуд. хуб ӯ дар ҳамин суроғае ки хона дар угл аст дар ҳамон ҷо зиндагӣ мекунад? бале, лекин ман фикр мекунам ки ӯ хубанд, намедонам. ман дидам ки дар ин мошин кушода буд. бале, ман ҳам дидам, лекин ба ғайр аз ин ман дидам ки мошин хеле ҳам тез мерафт. аз ҳамин хотир ман хавотир шудам. хуб, шумо дар наздихтон шиноснома дорен? бале. ҷейсон, шумо дар ҳамин шаҳр зиндагӣ мекунед? бале, ман танҳо дар ташвишам. бале, ман фикр намекунам ки ӯ хатарнок аст, лекин всё ман дар ташвишам. шумо медонед ки номи ӯ чи аст? алекс Вудвард. фикр мекунам ба фикрам ки Вудвард дар Веллингтон нишинен. хуб, субҳ бахайр, рӯз бахайр. ҳамаш хуб аст? бале. хуб, моро ҳамсояҳо занг заданд, шахсое ки хавотир шуданд. касе дид ки Ҷейсон ва дар атрофи хонаи шумо ва дар мошини шумо чарх мезанад? ҳамаш хубай? ҳамаш хубай. ҳамаш хубай. хуб, ҳамсояҳо просто камтар хавотир шуданд. ӯ диданд ки кадоме омад, чӣ гуна мошинаҳо, чӣ гуна гапчап. ман хостам аниқ бидонам ки ҳамаш тинҷай. мумкин аст ки кашелёки шуморо бинам. ҳамаш хубай. ҳамаш хубай. бале, ман хубтараш меоям ва худам мебинам ки ҳамаш хубай. хубтараш аз оне ки ман баъдан мефаҳмам аз ягон кори даҳшатнок. бале бародаро, ин корам нишон метаҳад хуб кор кардани политсияра ки дар муқоиса ба политсияи Россия ё ки ягон ҷои дига бугем мегӯянд ки хай киштантон ба мо мефаҳмем. аиҷа мега ки не, ман меом аввал мебинам, худам убедиться мешавам ки ҳамаш тинҷай, баъдан мерам. хуб бачаҳо, хайр, ҳамаш тайёрай? ҳамаш хубай? хубанд, ягон мушкиле нест. хуб, бо шумо рӯзи хуб. баъдан Ҷейсон ба велосипед аз назди хонаи ӯ меравад. як бор дига хотиррасон мекунам то ки шумо номуро перепутат накунед. Ҷейсон парини пешинашае ки 13 сол аз эзра калон буд. алекс боша парини ҳамун парини астае ки эзра изменид мекунад бо ҳами алекс ва Ҷейсон ӯра мепартояд, яъне ки эзрара. шутобе буфаҳмед шумо чӣ гап рафтаистед. вақте ки алекс дар мошини эзра мераванд, алекс якчанд соат пас мемирад. аниқтараш баъди 3 соат, барои он хотире ки маҳз дар ҳамин вақт эзра пайдо мешавад дар фермаи ӯ мард ва бо либоси даридаву чиркину пур аз хун кӯмак талаб мекунад. дар вақти допроси политсия ӯ ягон чизи дар корӣ гуфта наметонист, барои он хотире ки чӣ хеле ки худаш мега, ӯ памятша гум кард. ӯ ягон чиза ба ёд оварда наметонист. ӯ фақат як чиза хотиррасон кард ки аз алекс Вудвард метарсад. мо бояд маълум кунем ки дар куҷо метавонад қарор дошта бошад алекс. хуб, ӯ дар ягон ҷо нест. мо наметавонем ӯро дарёфт кунем. мо ҳамчунин наметавонем дарёфт кунем мошини тара. дар сари рул кӣ нишастагӣ буд? дар сари рул ма. хуб, ин маънои ӯро дорад ки алекс дар сидени мусофир нишастагӣ буд? бале. хуб, баъдан чӣ рух дод? мо мерафтем ва дар бораи чизе суҳбат мекардем. ӯ ба назар мерасид ки дар бораи кадомкори зиқай. баъд чӣ рух дод? ман ёд дорам ки мехостам чизеро ба ӯ фаҳмонам. ман хеле ҳам ташвиш будам. хуб, яъне ки шумо ба фермаи донасип омаден. чӣ гуна шумо ба ӯ ҷо афтиден? ман намедонам. ман бедор шудам ва тарсидам. просто раҳ мерафтам. аз ин кор шумо чӣ шаёд дорен? ман ёд дорам ҳам қадарша ки хунук буд ва пойҳои ман дард мекард. дар бораи мошин бошад чӣ? туро дар куҷо мондӣ? ман он қадар чизи бисёр ёд надорам ва ҳамин қадарша ёд дорам ки ман дар хеле ҳам хунук мехӯрдам. ин ҳамин хеле ҳиссиётае ки вақте ки ту намедонӣ ки чӣ рух додаистае ва ту метарсӣ ӯ давом метиҳӣ гирехтана.
ман ҳатто ёд надорам ки ягон вақт ман ҳамин хел сахт метарсидам. Ман ҳатто намедонам ки ира чӣ хел бифаҳмонам. Чӣ қадар муддати дароз шумо ҳаракат мекардем пеш аз оне ки шуморо дарёфт карданд? Ман намедонам. Алекс дар ягон ҷо нест. Эзра наметавонад ягон чиро ба ёд биёра ва онеро ба ёд биёра ки ӯ дар куҷо буданд. Ӯ хонаи Эзра меоянд, аъзои оилаи ӯро хабар мегиранд ва ҳеҷ чиз. Рӯзи дигар политсия ба фермаи Дон меоянд ки аз ӯ ҷа битонанд дарёфт кунанд ягон хел изоҳои Эзрара. ба чӣ хотир? Ба хотире ки битонанд Алекса дарёфт кунанд. Дар лою чал из меёбанд ва ба ҳамин изҳо мераванд. Дар охир мошина меёбанд. Дар ин мошин дида мешид ҷасади одам ки аз сидени қафои мошин намоён буд. аллакай ӯ мефаҳманд ки ин ҷасади Алексай, бо он нигоҳ накарда ки ӯ ира аз пеш намедиданд. Дар бадани ӯ 16 захми корд буд. Баъдан политсия бармегарда ба назди Эзра ва ба ӯ мегӯянд: «Ҳей, мо Алекса ёфтем. Ӯ мурдагиае». Баъдан Эзра мега: «Бале, ман медонам. Ӯ кор дошт ва ӯ дасти мара бирид». «Чӣ? Ту ёд дорӣ ки ӯ мурдагиае, ки ӯ кор дошт ва дастара бирид? Пас чӣ гуна ту метавонӣ фаҳмонда онеро ки ту гуфтӣ ҳатто ном та ёд надорӣ ва намедонӣ ки чӣ рух додагиае?» Вақте ки политсия ба ту гуфт ки Алекса ёфтагианд ва ӯ мурдагиае, памяти баргашт. ва ӯ мегӯяд ки Алекс дар дасти ма ба корд харошид калимаи писара. Яъне ки ӯ аввал медонист дар бораи гендери ма ки ма чӣ, яъне ки кӣ будан мехоҳам, ва ӯ ҳамин хел хотиррасон кард дар ма, яъне ки ба корд нависонд калимаи марда ба хотири оне ки ман ҳамавақт бидонам ки ман писарам. Баъдан детектив мегӯяд: «Хуб, яъне ки дар ин ҳолат ӯ дар куҷо шиштагӣ буд? Ӯ дар курсии пассажир ва ту бошӣ дар курсии ронанда шиштагӣ будӣ. Яъне ки ӯ чапан не, балки роста буд ва ӯ туро аз дасти чапат қапид. Каме неудобное». Яъне ки бародарош, тобе ки шумо тасаввур кунед, дар дасти Эзра навиштагӣ буд, яъне ки хирошида навиштагӣ буд калимаи писар. ва вақте ки агар ки ду одам, якташ дар тарафи шофёр, якташ дар тарафи пассажир шиштагӣ бошанд, одаме ки дар тарафи пассажир шиштагиае ростай ва дар дасти Эзр дар дасти чапш навишта шиштагиае. яъне ки одами ростан бояд дасти чапи ӯро, яъне ки як дастша пропустит кунад, ӯ дасташа бинависа. албатта ки хеле ҳам ин кор неудобное. ва политсия, детектив, яъне ки маҳз дар бораи ана ҳамин чиз мепурса ки ин кор хеле ҳам неудобное. вақте ки детектив дар бораи ҳамин чизҳои несоответствия аз ӯ мепурса, ӯ дар охир қоил мешавад ки ин ҳарфҳоро худаш навиштагиае ва боз ӯ ҳардаш дар сидени қафои мошин шиштагӣ буданд. баъди чӣ ӯ либосҳои духтара пора карда ҳуҷум мекунад ба ӯ, то ки таҷовуз кунад ва ӯро таҷовуз мекунад. ва албатта ки вақте ки ҳамаи кор ӯ бача карданӣ мешавад, дар вақти таҷовуз кардани Эзра дар дасти ӯ корд буд. Эзра боша аз ҳаёти худаш сахт метарса ва аз дами корди ӯ меқапа, ӯро ба корд мезанад. следователиҳо дастҳои ӯро тафтиш мекунанд ва мебинанд ки як ранаҳое ҳастае ки ба мисли просто хир кардагӣ. ин ба монанди он ба назар намерасид ки ӯ дами корда қапидагие. яъне ки бештар чӣ тасдиқ мекард аз оне ки духтар дами корда қапидагӣ нестае, оне ки дастҳои духтар, яъне ки ҳамун ранаҳое ки ҳастае хеле ҳам кам буданд. иниш якумаш, дуюмаш ки дар дохили мошин хун кам буд. чӣ хеле ки духтар худаш мега, ин ҳуҷум дар дохили мошин рух дод ва ягон хел изоҳои ҳифз набуд. ҳамаш ба мисли он ба назар мерасид ки ба ӯ ҳуҷум кардагиянд, яъне ки ба Алекс ногаҳон. ва ҳамчунин политсия муайян мекунад ки баъди марги ӯ асбобҳои мусиқии мардонагии ӯ хеле ҳам бераҳмона, яъне ки карочи ба корд вайрон кардагӣ буданд. ва ҳамчунин политсия муайян мекунад ки духтар ӯра ба хотири оне куштагие ки мехостае ба парини пешинаш баргарда. Алекса куштае ба хотири оне ки ба Джейсон баргарда. баъди 2 ҳафта Эзра Маккендиса ба гуноҳи қасдан куштани одам дастгир мекунанд. судебный протсесс баргузор мегардад барои ҷинояте ки дар округи Дана рух дод.
ӯ гунаҳгор дониста мешавад ба гуноҳи оне ки ӯ 16 захми марговари курдӣ расондагӣ ба бадани Александр Вудвард. мегзарад судебни протсесс дар округи Дан. Эзра Маккенлис гунаҳгор дониста мешавад барои он гуноҳе ки моҳи марти соли 2018 16 зарбаи марговари курдӣ мезанад ба Александр Вудвард. ҷасади ӯро дар мошин дар деҳаи Спрингбург дарёфт мекунанд дар миёни Оклер ва Миномин. мувофиқи маълумоти прокурорҳо, Маккенлис пайдо мешавад дар ферма бо либосҳои даридаву чиркину пур аз хун ва пойҳои луч. духтари 21-сола гунаҳгор дониста мешавад дар куштори қасдан дар дараҷаи якум ва ӯ худша дар ин кор гунаҳгор ҳисоб намекунад. яъне ки Эзра аз аввали кор мега ки Алекса куштагиай ба мақсади самооборона, яъне ки ҳифз кардани худаш. коре ки рух додагиай хеле ҳам панд мешавад ва диққати тамоми кишвара ба худаш ҷалб мекунад. падари ман ҳама вақт ба ман мегуфт ки агар ки ягон вақт дар чунин ҳодиса ва дар чунин ҳолат баафтӣ, ҳамун кореро кун ки худта ҳифз кунӣ. ӯ гуфт ки вақте ки ман дар чунин ҳолат қарор мегирам, ман бояд истифода барам тамоми яроқҳоро корда хӯрошам ё ин ки биҷангам, чизе ки мумкинай, танҳо ба хотири оне ки ман зинда монам. шумо чӣ ҳис карден? чӣ гуна шид ки ӯ бо шумо ҳамчун суҳбат кард чун писар? ҳамаш сар шид аз ҳамон вақте ки ман ба ӯ гуфтам ки дар аввал вақти кӯдакида ман худма писар ҳис мекардам ва ӯ хост ки ман ҳамчун мард бо ӯ рафтор кунам. ӯ ҳама вақт мегуфт ки ман ӯра диққатша ҷалб мекунам ҳамчун мард. аз ҳамин хотир ӯ метавонист мара мард ҳисоб кунад, марди худаш. шумо ҳамчун ҷинси мард барои Алекс хитона пешниҳод мекардин? бале. дар бораи калимаи мард чӣ гуна шумо ӯра ҳисоб мекардин вақте ки нисбати шумо и калимаро истифода мебурданд? калимаи мард аввал и ҳамчун ҷинсӣ буд, чизе ки муайян мекуна ҷинси одама. а баъдан ҳамаш тағйир ёфт. ман марди ӯ будам, яъне ки ман бояд ӯда итоат мекардам ҳамчун писар. дар сари ман хеле фикр омад ки ӯ метавонад ба даст биёрад чизеро ки мехоҳад ва қабул куна ҳама он чизеро ки худаш мехоҳад. ва ман намедонистам ки чӣ кор кунам. ман хеле даҳшатзада будам. ман наметавонистам ҳатто ҳаракат кунам. Алекс ягон вақтира пеш аз ин ба корт захмӣ кардагӣ буд? Не, ман метарсидам ки ӯ мара мекуша. агар ки Алекс тра ягон бор ба корт захмӣ кардагӣ набоша, пас чӣ гуна ту метарсӣ ки ӯ тра мекуша? аз ҳамин хотир ман ба хулосае омадам ки дар мобайни пои ӯ зарба бизанам. баъде ки ман дар мобайни пои ӯ зарба задам мега, ӯ корда афтонд ва ман корда гирифтам. ман мехостам ки аз мошин берум баром мега. мехостам просто аз мошин баромада бигирезам. танҳо ман дар бораи ҳамин чиз фикр мекардам. баъди чи ӯ мехост ки мара дастгир кунад ва ман ҳифз кардан оғоз кардам. вақте ки корт ба дасти ман афтид мега, ман риск гирифтам дар миёни мошин ва дари кушода. ва шумо корда гирифта ба ӯ зарба заден? бале. бисёри одамо хеле ҳам ҳайрон буданд дар суд ба оне ки ӯ чӣ хел ором дар ин бора суҳбат мекунад. гӯё ки ӯ аз тамоми ин протсесси судӣ ҳаловат мебурд. ӯ хеле ҳам хирсанд буд вақте ки Джейсон Мангела ба суд даъват мекунанд барои паказанӣ додан. барои чӣ ӯ аз ин кор хирсанд буд? барои он хотире ки пеш аз ин Джейсон Мангела 18 моҳ надида буд. албатта ки хеле ҳам барои ӯ пазмон шидагӣ буд ва хирсанд буд ки ӯ дар суд пайдо шуд. 22 марти соли 2018 шумо равона шиден то ки ҷавобгара дарёфт кунед. рӯзе ки шумо ӯро дар резис диден. бале. барои чӣ шумо гунаҳгоршавандаро гуфтед? ӯ хеле ҳам ғайриоддӣ рафтор мекард. ман аввал ба хонаи Алекс рафтам ва берун аз шаҳр. вақте ки шумо ба хонаи Алекс рафтед, чӣ диден? ман мошини ӯро дар раҳ дар назди хона дидам. мошини духтара дар назар дора. баъдан бояд ки суд ба хулосае меомад ва хулосаи худша эълон мекард ки оё ӯ ҷабрдидай ё ин ки қотили хунсард. баъди 3 соат присяжниҳо вердикти худшона мебароранд. гунаҳгор барои
киштори дараҷаи якум. охири моҳи ноябр, ман намедонам барои чин, лекин ма ба ӯ нома навиштам. баъди 2-3 ҳафта 6 моҳи декабр ӯ ба ман ҷавоб дод. ма як конверти коричневӣ қабул кардам. Дар дохили ӯ хат буд ва 2 расм. пеш аз ин ман ягон вақт чунин чиза ягон бори дигар надида будам. ин расмҳоро ӯ худаш тасвир карда буд. ин аз ҳама чизи хуб буд ки ман ягон вақт дар ҳаётам дидам ва аз ҳама беҳтарин номае ки ман дар ҳаётам ягон вақт хондам. мутаассифам бародаро ба хотири оне ки шумо наметавонед ин номаро бихонед ва ин нома дар хонаи май. баъдан мо оғоз кардем бо переписка. дар тамоми ин муддат 5 нома буд. лекин ӯ номае ки ман аввал ба даст овардам аз ҳама вазмин буд. ҳатто ба ҳамин дараҷае ки маро ба гирья овард. мо ҳама хатогӣ мекунем. агар ки шумо хатогӣ накунед, ин маънои оро дорад ки шумо зиндагӣ кардагӣ нестед ҳеҷ вақт. ва ҳамаи мо ёд мегирем дар хатогиҳои худмон. муҳтарам судя ва оилаи Алекс, пеш аз ҳама волидайни Алекс, ман мехоҳам бигӯям ки чӣ гуна ман мутаассифам барои кор, барои он чизе ки ӯ писари худшон аз даст доданд. мутаассифам ин калима нест, ин хеле ҳам каме барои ин кор ва ягон вақт басанда нест барои ин корро фаҳмондан, то ки фаҳмонӣ дарди ин кореро ки аз даст додем. ман ягон вақт фикр намекунам ки дарёфт карда метавонам калимаҳоеро ки чунин дарда ба калима фаҳмонда бутонам. ин дард хеле ҳам таҳаммулнопазир аст. ман мехоҳам бигӯям ки чӣ гуна ман мутаассифам. ин хеле ҳам бохти калонае ва ман ҳис мекунам ва қабул мекунам ин дарда ва ман хеле мутаассифам. ман хеле Алекса дӯст медорам ва ҳис мекунам хеле ҳам бохти калона ва ман мутаассифам. раҳмат ки ба ман иҷозат додем то ки чунин суханҳоро бигӯям. раҳмат. судя мегӯяд ба мо маълум ки ӯ Алекса кишта на ба хотири худша ҳифз кардан. ӯ дурӯғ гуфт дар бораи корҳое ки ӯ рӯз рух доданд ва албатта ки ин корҳо хеле ҳам зиёд рух медиҳанд. яъне ки суди ӯ баргузор мегардад моҳи феврали соли 2020. ӯ як умра паси панҷара ҳабс мешавад ва ҳаққе ки дастрошна озод шуданда, яъне ки ту бояд апеллясия бидиҳӣ дар суд то ки тура дастрошна озод кунанд. ин ҳаққ ӯ дорад баъди 50 соли шиштан дар ҳабс, яъне ки 50 сол мешина, баъдан апеллясия метавад барои дастрошна озод кардан. оё ин апеллясияро қабул мекунанд ё ин ки не, иш ишон номаълум аст. яъне ки танҳо дар 70 солагиш ӯ метавонад ки апеллясия бита барои дастрошна озод шудан. дар 70 солагиш ман намедонам ӯ дигар мефора озод шудан ё ин ки не, иш ак номаълум аст бо дар болои оне ки дар 70 солагиш ӯ зинда мемонад ё ин ки не. оилаи Эзра збор эълон мекунанд барои апеллясияи ӯ. айни замон ин збор маҳкам карда гирад, лекин ӯ успед мекунанд ки ҷамъ кунанд як миқдор пул. медонед чӣ қадар? $50. агар ки шумо бихоҳед метавонед инстаграми Эзраро дарёфт кунед. агар ки ҳозир дар вақти видео баромадан, яъне ки дар вақти сабти видео кушодай ҳамин инстаграмаш ҳастай ва дар вақти видео баромадан боша набоша ман намедонам. хема шумо дар нишон метавонед ҳозир ки инстаграмаш чӣ гуна аст ва дар оҷа шумо метавонед суханҳои Эзраро бихонед ки ӯ чӣ менависад. маро ҳабс кардан як умра. мақсади ман ҳамин ки бояд ба суди болоӣ барасам ва дар охир ҳамаи мо имконият дорем ки шанси диюма дар ҳаётмон ба даст биёрем ва озодиро. мо ба роҳи ростӣ ҳаракат мекунем ва ҳаракат мекунем ба чизе ки бовар дорем, яъне ки ҳақ. садои тағйирот, садои ҳақ ва садои нофаҳмӣ. тарафдори садои тағйирот бошен. Эзра Маккенлис. албатта суханҳои охире ки Эзра Маккенлис мегӯяд монандаи ба суханҳое ки ягон политик ё ин ки президент ё ин ки мақсад ягон политиканте ки пешаи вибораш ҳамин хел ваъдаҳо метаҳад. албатта ки ман дар чунин ваъдаҳо овоз намедодам. шумо чӣ? фикротна дар комментария бинависед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. дар инҷа ссилкаҳое ҳастанд ки шумо метавонед даромада тамошо кунед.